ҳама фасли сол хатхати дарёҳои ҳудуди вилояти хатлон ҳамин хел серодам аст. хурду бузург бо истифодаи чунин дастгоҳҳои худсохт ва коркарди канданиҳои фоидабахши пошхӯрда машғуланд. охир Тоҷикистон кишвари бой аст. хокаш, кӯҳҳояш пур аз сарватҳои табиӣ. зеро ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба эшон имконият додааст танҳо баъди гирифтани иҷозатнома аз обу хоку санги зархези диёри хеш зар истеҳсол кунанд. Песак дигар накулакан. И хоки замини мо хадан гуфти гапои худ бо. Оли гуфтам ки яки нефту газ аз хазана нароя туба кадан худои таолое. Ё туба. зарачҳое мебинем сирхӣ мекунам дар лапоткам ҳамиш тилоа. ҳарчанд ҳама ин кор тавассути дасти сомон дода мешавад, заҳмати зиёдро тақозо мекунад, аммо бо дидани чунин заррачаҳои тилло ҳама ин хастагиҳо фаромӯш хоҳад шуд. Ё туба. Ранги ки тилло боша. Тилло? Инаш чи? Ё туба кадам худои таоло туба. Иш ранги нақрае. ман ба чиёш будам нав занг гирифтагӣ хай бекор хона дам лави дайро омадем аби рафиқ мункати кор кардисем ями мчс формои военӣ ягон мурда ой меша мекувани дайрора ов кам меша ов кам шид мода хидом мета мақсад ҷои ягон тилои таи дайро мебироя ҳамин ҳолате буд ки кор кардисем дар ҳақиқат ҳам хел лотка омаду воени аз се-чор ҳам хел игитҳои буз балав ҳами айдур дидем ҳамин аппарат чизомоно овда парстему дари ҷангал гирехта рафтагӣ